ман мехостам аз саволи асосӣ оғоз кунам ва баъд ба дигарон гузарам. Чаро мо инсонҳо вуҷуд дорем? дар Қуръон дар сураи Зориёт ояти 56 мефармояд ки ман ҷинну инсонро танҳо барои он офаридам ки маро бипарастанд. Мухтасар як таъриф, вале агар шумо хоҳед ба таври муфассал, дар сураи Мулк ояти 2 ки Аллоҳ мегӯяд маргу зиндагиро биёфарид то шуморо биозмояд ва бубинад ки кирдорҳое ки беҳтар аст ва Аллоҳ бахшояндаи бузург аст. Сабаби дар ин дунё будани мо имтиҳони зиндагии охират аст ва мо бовар дорем ба охират, ки вуҷуд дорад ва дар аксари динҳо пас аз ин ҳаёт зиндагии дигареам ҳаст. аз ин рӯ агар ба тарзе зиндагӣ кунем ки ба амри офаридагори худ амал кунем, дар умри оянда обод мешавем. мо ин фармонҳоро на барои он иҷро мекунем ки онҳо барои офаридагор дар ислом судманданд. худои мутаол ки офаринандаи мост медонад ки барои мо чӣ хуб аст. ҳама он чизе ки дар Қуръон аст ба манфиати мо аст, ки дар ҳаёти охират муваффақ шавем. бинобар ин сабаби асосии он аст ки ин имтиҳони рӯзгор аст ва агар фармони Худованди мутаолро риоя кунед, дар ҳаёти оянда ки абадӣ аст, комёб мешавед. ин зиндагӣ кӯтоҳмуддат аст. мехоҳам ба мавзӯи охират бигардам. хавфи калонтарини одам чӣ гуна аст? аз нигоҳи динӣ ин шайтон аст. аз диди дин ин шайтон аст. аз назари дигар моро бо бадӣ илҳом мебахшад. моддиятпарастӣ яъне шаҳватпарастӣ яъне нафсҳои мо. аммо агар аз назари дин пурсед, ин шайтон аст ки мардумро васваса мекунад ва аз роҳи рост гумроҳ мекунад. хатари дигар ман молпарастӣ, пулпарастӣ ва ҳаминҳоро медонам. хасисӣ. бале, хасисӣ. инҳо эҳсосоте ҳастанд ки моро фаро мегиранд, яъне бузургтарин хатар эҳсосоти дарунии мост. агар ман ба назди шумо биёям ё касе ба назди шумо ояд ва ба шумо бигӯяд ки ман чӣ гуна зиндагӣ гузаронам ва ту як ҷавоб диҳӣ, хулоса дар як ҷумла худро ба Худои таоло бахшед, хости Худованд пеш аз хости инсон. хулоса агар хоҳед умри худро бигузоред, пас ба Худои таоло бибахшед.